Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуҳу. Ман Бегаков Умархӯҷа Сибгатович аз вилояти Хатлон ноҳияи шаҳри Туз. Писари ман Бегаков Абдурауф Умархӯҷаевич феълан дар шаҳри Москва кору фаъолият дошт. 5 рӯз мешавад бедаракай, телефонош куштагӣ. Бародарон хоҳарон, илтимос мекунам, касе ки дар куҷое дид писари маро ҳатман ба ман занг занед. Писарҷон, агар видеои маро тамошо карда истода бошед, модарат касали дилай, худат медонӣ, давленияш ҳозир хестагӣ. ҳатман занг зан, ҳатман ба модарат занг зан, илтимос. ва он бародароне ки дар ин роҳ хизмат мекунанд, аллоҳи меҳрабон аз шумо розӣ бошад ва аҷри бепоён ба шумо насиб кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллохи ва баракатуҳу.